ассалому алайкум бародарҷин, ман мо лавобозори шаҳри Хуҷанд омадем. Аз нархи навои лавбо шуморо бохор мезанем. Аз шумо дастгирӣ як тета лайкотон назар карда каналро подписчият кунед. Рафтем. Марҳамат бародарҷин, як тета дигар лаб ёфтем. Солаи 2015 бас. Ба торошон инжектор мешавад мия. Мен ҳолати балондош бор дорам. Ин дохили салон дута электропакеташай. Мен ҳолати салончош, мен ҳолати моторчошам нигоҳ кунед. Мошинча топ тоза неки. Хайрдор бошад, успет кунед. Эго инҷа сиденёша кана мондаги. Аккумулятораш нав бардорам. Мен ҳолати балондош пачка. Мен ҳолати тагош. Ино 550 килограмм бор мегирад. балондои хубишме пачка бас. Бо инҷа да запасной балондашам ҳаст. Мошинча топ тоза, моторашам тоза. Документош солона будааст. нархаша 95000 сомон гуфтасам, мошин бо савдо мешавад. Харидор бошад, мен номеро да занг зад мошин савдо гирифтам мегирад. 92 945 0008. Харидор, марҳамат. Марҳамат бародарҷин, ман якта лабои вагон ёфтем соли бароша 2017. Моторашо инжектор мешавад, мен ҳолати балондош, мен ҳолати тагош бардорам мана. Так. Дохили салон дута электропакеташай бардорам. Мен сиденчош латтача. Ин коробкаш механика. Магнитофони дастгоҳи дорад. Мен ҳолати салончош бардорам, ин идеалне. Ин колонкачош нигоҳ. Мен ҳолати аккумулятораш бардорам, мен ҳолати тагош нигоҳ кунед мана. Ин ҳолати балондош. Бошча неки. Корба зер. Ин ҳолати турнаш. 550 килограмм бор мегирад. Ин лайкреги. Ана ҳолати турнаш бардорам. Бо инҷа да плюс запасной балоншам ҳаст. Ана. Хайрдоро фақат успет кунед. Документош солонада аст, нархаш 85000 сомон гуфтасам. Мошин бо савдоям мешавад. Хайрдоро 92 245 0008. Марҳамат. Марҳамат бародаро, боз якта лаба солаш 2015 бас. Ин вагонне. Ин ҳолати тагош мана. Мошинча топ тоза даст неки тагош мана. Ҳамма ҷаши нигоҳ карагине. Ин дохили салон бародаро. Дута электропакеташай. Сиденёш кожа бас. Кожа кириги. Так, ҳолати моторош мана. Коробкаш механика. Ин ҳолати салончош мана. Тоза. Ин аккумуляторош пачка бас. Ин ҳолати тагош мен лаёш. Бортош ҳам нав. Инҷа да савдош да савдо. Ин ҳолати мошин. Балондои якубшам нав. Инаша нархаш ҳампа? 90. Нархаша 90000 сомон гуфташам, мошин бо савдо мешавад. Хайрдор бошад, бардор документош солона 92 791 96 96 96 бас. 92 025 84 84. Хайрдоро, марҳамат. Мана бардор лабо солаш 2014 вагони будааст, 79000 ба савдо шуда будааст. 79000 сомон савдо шудааст. Яка онҷош чотки ман идеалне. Қисса қӯзба. Не номерша намунам ту. Қисса қӯзба. Брафтам. Мошин савдо шудааст, лекин тоза як бас. 550 килограмм бор мегирад, 79000 сомон савдо шудаги. Лекин зер мошинча сарсанги зер бас. Бо инҷа да плюс запасной балондашам ҳаст. Мошинча дурнаш идеалне. 79000 сомон савдо шудааст. Хайрдор. Хеле нархо савдо шудааст дар мошин бозори шаҳри Хуҷанд. Марҳамат бародарҷин, ман боз якта лабо солаш 2016 аст, вагонне. Ин ҳолати балондош мешавад.
داخل салон дута электропакеташай сиденош латта коробкаш механика магнитофони заводской дорад ин ҳолати салончош бордо мегирин фақат кор мезанад мошин транзит ин ҳолати аккумулятораш ин ҳолати балондош бордо ин ҳолати тагош ноям 550 кг бор мегирад бо инҷода пили сандуқашам бас сандуқчашам бас запасной балондошам ҳаст мана балондои иқибаш пачка мана хайдро фақат мегирин кор мезанад документош соли 19 нархиша брат чанд гуфте нархиш чанд гуфте нархиша 90000 сом гуфтечам мана бо мошин савдоям меша хайрдро 92 945 00 08 ба занг зам мошинча савдо кара гирифта мегирем марҳамат мана бардо якта дигар лабола соли бароша 2014 вагони бас ин ҳолати балончош дута электропакет коробкаш механика мен ҳолати моторош мана мошинча тозанеки лабохаро успет кунем фақат ин ҳолати аккумуляторош мешавад ин ҳолати такош ана мошинча тоза ҳолати балондош мана бардо лайкотон азиятмен барои ҳамин лабо документош солона нархиша 85000 сом гуфтачам мошин бо савдо мешад пайдо бошад 92 945 00 08 марҳамат мана бардаҷинима якти дигар лабова соли бароша 2014 вагони бас ин ҳолати балондош ябор тагошам нишон диҳам мана тагош ҳолати салончош тоза ягон камбудӣ надорад ин ҳолати тагош бордо аккумулятораш нав ин ҳолати тагош мен балондои иқибаш 550 кг бор мегирад иноям 550 кг бор мегирад бо инҷода пили запасной балоншам бас мошинча топ тоза нархашам хуб нархиша 92000 сом гуфтачам мошин бо савдо мешад хайрдор бошад ва ин номерода занг зам мошинча савдо кара гирифта мегиранд документош солона 92 82 82 22 хайрдоро марҳамат